бахшида ба 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар муассисаи давлатии Наврӯзгоҳи пойтахт мусобиқаи кушоди пойгаи аспдавонӣ доир гашт. мисли мусобиқаҳои гузашта ин чорабини низ бо шукӯҳу шаҳомати хоса гузаронида шуд. барои тамошо намудани пойга мухлисони варзиши аспдавонӣ аз тамоми шаҳру навоҳии ҷумҳурӣ ҷамъ омада ин ҳама чорабиниҳои бошукӯҳро самараи истиқлоли давлатӣ хондаанд. аввал ки ман мухлиси аспсувориам, ба аспсуворӣ майл дорам, мисол дӯст медорам аспа. ман мисол синам ба 80 расида, залур нест накинам биём дар ҳамин ҷо тамошо кунем ки аз ҳисоби аспсуворӣ дӯст доштани аспҳо ба ҳамин мисол Наврӯзгоҳ меом тамошо мекунем. дар пойгаи мазкур 42 аспи навъҳои хориҷиву тоҷикӣ ва омехта иштирок намуда чолукиву чобукии худро ба намоиш гузоштанд. пойгаи мазкур аз 7 давр бо масофаҳои гуногун иборат буд. дар пойгаи якум аспҳои дусолаи зоти тоҷикӣ дар масофаи 1200 метр иштирок намуданд. дар ин давр мақоми сеюмро асп бо тахаллуси пайвор ки чобуксавараш Ҷумаев Азамат буд соҳиб шуд. ҷои дуюмро ҳамроҳхулуф Аслам бо аспи Бодом ва мақоми нахустро бошад чобуксавор Салому Фирдавс бо аспи Секретариат моли худ намуд. дар пойгаи дуюм бошад аспҳои сесолаи зоти тоҷикӣ дар масофаи 1400 метр миёни ҳам рақобат карданд. ҷои сеюмро дар ин пойга Саттор Хуршед бо аспи тахаллусаш Белведер моли худ намуд. мақоми дуюмро аспи Арамат ки чобуксавораш Сафаров Далер буд соҳиб шуд. мақоми аввали пойгаи дуюмро бошад Алиҷон бо аспи Абубил бо натиҷаи нишондодаи 1 дақиқаву 37 сония моли хеш намуд. дар пойгаи сеюм аспҳои Ахалтекинӣ дар масофаи 1400 метр вориди майдон шуданд. ҷои сеюмро дар ин рақобат чобуксавор Ҷумаев Азамат бо аспи Алхатар ва мақоми дуюмро бошад Сафаров Далер бо аспи тахаллушаш Самарқанд ба даст оварданд. мақоми нахусти пойгаи сеюмро бо аспҳои Ахалтекинӣ Салому Фирдавс аз шаҳри Душанбе бо аспи тахаллушаш Сарбаланд бо натиҷаи 1 дақиқаву 37 сония соҳиб шуд. пойгаи чорум дар масофаи 1400 метр бо зотҳои омехта гузаронида шуд. ҷои сеюмро дар ин пойга Сатторов Хуршед бо аспи тахаллусаш Лизас ва мақоми дуюмро Ашуров Комил бо аспи Сингапур соҳибӣ карданд. мақоми аввали мусобиқаро дар пойгаи чорум миёни аспҳои зотҳои омехта Зайниддинов Ориф бо аспи тахаллусаш Заврақ бо натиҷаи нишондодаи 1 дақиқаву 44 сония моли хеш намуд. дар пойгаи панҷум низ аспҳои зоташон омехта дар масофаи 1800 метр вориди майдон гардиданд. мақоми сеюмро дар ин давр Шарофиддинов Манучеҳр аз ноҳияи Ховалинг бо аспи лақабаш Аввала соҳиб шуд. ҷои дуюмро Салому Фирдавс бо аспи Бомдод ва ҷои аввалро Муродов Азиз бо аспи тахаллусаш Гуланг бо нишондоди 2 дақиқаву 14 сония моли худ кард. мусобиқаро аспҳои 4-солаи зоти тоҷикӣ дар масофаи 1800 метр дар пойгаи шашум идома доданд. мақоми сеюмро асп бо лақаби Приз чобуксавораш Ятимов Шорух ва ҷои дуюмро Шамшеров Меҳроб бо аспи тахаллусаш Талисман ба худ ихтисос доданд. мақоми нахустро дар пойгаи шашум Шарофиддинов Манучеҳр бо аспи тахаллусаш Разгурон бо нишондоди 2 дақиқаву 7 сония моли худ намуд. дар пойгаи ҳафтум танҳо 3 аспи 4-солаи зоти англисӣ дар масофаи 1800 метр миёни ҳам рақобат карданд. ҳамин мақоми сеюми пойгаи охиронро Раҳимов Хуршед бо аспи тахаллусаш Дуглас Лайт ва ҷои дуюмро Салому Фирдавс бо аспи лақабаш Қобил соҳиб шуд. мақоми аввали пойгаи ҳафтум ва охирини мусобиқаи кушоди пойгаи аспдавониро Шарофиддинов Манучеҳр бо аспи тахаллусаш Флуорид бо нишондоди 1 дақиқаву 59 сония моли худ намуд. бо ташаббус ва ибтикори мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе дар ҳамкорӣ бо Федератсияи пойка ва бузкашии Ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба таҷлили ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон мусобиқаи кушоди пойгаи аспдавонӣ баргузор гардид ва ногуфта намонад ки дар ин мусобиқаи варзишӣ зиёда аз 42 сар аспҳои зоти тоҷикӣ, англисӣ, зотҳои омехта ва ахалтекинӣ дар масофаҳои муайян гардида байни ҳам рақобат намуданд. бинед имрӯз ин қадар мухлисони пойгаи аспдавонӣ дар ин Наврӯзгоҳи пойтахт ҷамъ омаданд ки аз ҳунару анамин ҳунарҳои зебои чобуксаворон ва анамун намоиши беҳтарини варзиши аспҳон яъне ки ҳаловат бахшида истодаанд. ҳадафи асосии баргузории ин мусобиқа ҳамагонӣ намудани анъанаҳои миллӣ ва муҳимтар аз ҳама муаррифӣ намудани зотҳои аспи тоҷикӣ мебошанд.
дар ин пойга дар баробари аспҳои зоти англисӣ ва ахалтекинӣ зотҳои аспҳои тоҷикӣ низ маҳорати баланд нишон доданд.